инак тамошобинони азиз барномаи қандата зан дар телевизиони Салом бо Гулбор Ғафорова. имрӯз ман бо ана ҳамин дута бачаҳое ки назди ман ба охрана бо истодаям ҳам суҳбат мешавем ва полвон албатта полвон номашон чӣ? Азам ҷон Сӯроб ҷон ман боварӣ дорам ки шумон спортсмен ҳастон шумон кам самол ҳастон шумон короче зӯр ҳастон ва шумон ба амихе футбол баскетбол волейбол ҳичи не ҳамихе коро манам неки спорт кати бовар кунтон машқ мекунам ҳама спорти нағз медиги ман шашкабозӣ ҳамту мешини мехоҳем бозӣ мекунӣ тамом лекин инам чунки чӣ хеле ки мегӯянд агар ҳамин харобот давадагар харобот давадагар нест мешидастиям ҳам бо шумонам надавитон лекин ман имрӯз шумо бо як бозӣ предлагат мекунам ин бозӣ отжимание гуфтаги чиз медонитона отжимание яъне шумон отжимание мекунитон лекин ана ҳамун вақти хестоси кишиба қарсак мезанитон манашми якте қарсак мезанитон барои ҳамин 20 бор агар касе аз шумо 20 маротиба ана ҳамин отжимание карда қарсак занад ғолиби ана ҳамин барномаи қандата зан мешавад ва албатта туҳфа Азам ҷон Сӯроб ҷон ҳозир ман шарти шумо гуфтам лекин мехостам аз шумонам ҳамун шартро пурсам ки шумон ана ҳамин бозӣ ба чанд бор мехоҳедтон як тарсикола бас шумоям саломат бошед неки мардак будед рости гап ҳамин қадар барнома сабт мекунем ягон кас ҳамихе гапа назад Азам ҷон саломат бошедон ман имрӯз боварӣ дорам ки шумон не 20 та не 40 таям отжимание мекунитон инак шумо тайёрме набошад сар мекунем Сӯроб ҷон шумо тайёрми рафтим набошад 1 2 шумурдем 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 шуд ошно шуд нормально си тамом саломат бошед Сӯроб ҷон молодец якта ҳама киса қандата зан мегӯем 1 2 3 қандата зан саломат бошед дати шумо кар набошад шумо дати дига бо мекунед ҷим Азам ҷон шумо тайёрми рафтем Азам ҷон шумо тайёрми рафтем 1 2 3 рафтем 1 2 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 қандата зан ин кас меам кани ҳама киса 1 2 3 саломат бошед Азам ҷон молодец саломат бошед ана ҳамин якта арсикова гапи мардак якта анами Азам ҷон шумо кати Сӯроб ҷон ба якта арсикола анакнун ман мехостам аз шумо пурсам ки кадом дархостро шумо мехоҳед аз телевизиони Салом шунавед ё ки бинед яктам гулназари роҳат аянку акта ашали падар шавад шуд аз гулизори роҳат суруди падар саломат бошед Азам ҷон шумо ба арсиколаи ман додама лекин ман ба Сӯроб ҷон ана ҳамин сирни палочки аз молочной радость медиҳам чунки арсикола без ин намегузарад ҳеҷ хел лекин ин кати нағз мегузарад Сӯроб ҷон саломат бошед ман боварӣ дорам ки шумо варзишро дӯст медоред ва ҷавонони мо шуморо дида ибрат мегиранд саломат бошед раҳматҳои калон